ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Авто ТВ ҳама каса созани хубен. Ирӯз 26 ноябри соли 2023 ирӯза навор дорем BMW, Toyota Camry, Mercedes-Benz C-Class, Hyundai Avante, Nissan, Vaz Priora, Opel Astra F, Astra H, Daewoo Matiz ва дигар мошина бари шумо тамошо кунед дар ҳамин навори имрӯзая. Барои реклама имо WhatsApp, хона, замин, квартира, техника ва аппаратур боша агар ҳамонша рекламаш бикунем бачаҳо. Дар ҳамин навор лайкуро бизанед, бахилӣ накунед, меҳнатуро қадр кунед. Агар хоҳед ки аз навораи ҳаррӯза бохабар бошед, дар канал подписатсия кунед, тугмачаи зангора зер карда монед, висе кунед. Качес пара 720 навора тамошо кунед бачаҳо азиз. Навор бениҳоят навори зуршдагай тамошо кунед, мошинаи маъқултона бигиред бардора. Лайкуро бизанед, дар як ҷо бишинед. дар комментар нависед аз кадом марка мошина шумо маъқуле мо пешон мекунем. Якум мошина бинем бачаҳо азиз. Toyota Fielder қабул кардем бари шумо. дар ноҳияи воситаи хидмонаи соли 2008 бо нархи 92000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳои вабилон WhatsApp доранд. 24 соат муроҷиат кунед. Рақамҳои Русия дастия занг занед. сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотори 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. навай вагонаи ҳуҷҷатош то 20 марти соли 2024 ҳастад. балонош нав. хадавои 100%. адрес ноҳияи восе. нархи мошина 92000 сомонӣ гуфтанд. алиш намешавад. нархиш 90 суми нақд дар кора мефурӯшанд. состояние мошин дараҷаи олия бачаҳо. ҳамин наворда лайкуро бизанед, подписатсия кунед. мо навораи нав мекунем, шумо хабардор мешавед. касоне ки аз TikTok ва Instagram тамошо карден мора дар YouTube поистен далер официал шапкаи сирх канали мо бачаҳо. каси намақлай мо ҳар рӯза 10 та 12 та мошин дар YouTube мемонем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солиш 1998. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузов хэтчбек. объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика. мошин беҳад тозай, ҳамаш 100%. кузов хэтчбек, краскаи сирх. лишни расход намекунем мошина. 40000 сомонӣ ҳамин қанд нархнома пешон шагай солиша 1998 мегам бачаҳо. лайкотона бизанен, ҳамин навора имкон боша агар ёру дӯстотона паҳн кунен. аз ҳай нафарое ки мошинхар ҳастанд, онҳоам иншоалло хабардор мешаванд барро. дар комментар ҳатман нависед аз кадом маркаи мошина шумо дар маъқуле мо пешон мекунем. мақсад ҳамон мошина мо дар навори бадна мекӯбем, баъри шумо ёфтан навор мекунем бардор азиз. мегзарем ба севим мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra F дар ноҳияи Ховалин қарор дорад. бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин бардор азиз фақат краска талабай. кори малярни дорад. мегиренаш, краскаш мекунен, айру 120 туташ мекунен, мегарден. ҳамин қам маълумот солиша 1992 гуфтанд. рақамҳои Тоҷикистон 985 занг занем бардор азиз. сӯзишвориш бензини газ бо камтар муомила мекунем. оиди нарх навош мақсад камтар арзонам мекунанд. касоне ки харидор ҳастен аз номи канали Авто ТВ занг занед, скидкатон мекунанд. BMW харо ҳастанд. BMW 5 подписчико. касоне ки моро ради BMW тамошо мекунед, лайкуро бизанед. солиш 2001. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 70000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузоваш универсал, краскаи тоза, мотор 2.5, коробкаш автоматика. харидори қызиқ мега дар коре ки омада ҳамин мошина бихара, бибара, ҳай карда бигардан. солиша 2001 сол қайд кардан. краскаш тоза, 4 балони 70-80%. состояние мошин дар дараҷаи олия бародар азиз. бениҳоят мошина тоза гуфтанд. номерош падарка бари ҳамон нафаре ки мошина мехарад. хулоса ага 70000 сомонӣ нархша пешниҳод кардан. касоне ки мехарен рақамода занг занед, бирен бигиренаш. мошини навбатӣ Nissan Maxima дӯстон азиз.
солаш 2006 айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 64000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, краскаи сия, мотор сей механика. состоянии мошин хубай, тоза, 1 сола танировка, ҳуҷҷати 7 моҳа, 4 баллон плюс диска, нав, системаи музикаш просто бомба мехонад, кондитсионер, ях, салон тоза. камбудӣ мақсад надора мошин без камбудӣ, ходовой ҳама тарафай хулоса созака бародаро. хоб қайд кардан ки савдо дар пеши ҳамин мошин беҳуда занг назанен, состоянии мошин созай. Daewoo Matiz бародар азиз, солаш 1998, объем мотораш 08, 20000 сомон, нархша пешниҳод кардаган, боз камтар муомила ҳам дорад. состоянии мошин бародар азиз бениҳоя хубай. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, краскаш созай, хулоса ки ака мошин без камбудида мақсад. коробкаш механика. тамоми саволода мегӯяд тавассути рақамҳои 11 0000 713 занг занен, гап мезанем оиди нархи навош, боз маълумоти муфассалша мегирем. иҷода маълумоти мухтасар додаган, гуфтан ки занг занен. сӯзишвориш бензини газ 20000 дар хуҷанди бостонӣ бародаро. коробкаш механика. масъалаи лайкора конкрет мебинем бародар азиз, навора тамошо кунен. Hyundai Avante бародаро, солаш 2008, бо нархи 77000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин беҳад тоза, автоматика, объем мотор 1.6 литр, кузов седан, бензини холиқати мошин ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, без проблема. аккумулятор нав задаган, катализатор дорад. мошин як даст гаштагай, хулос мошин тозаҳай, без проблема. даруни мошина медро дам мегири, люк айпонли люк. дар душанбе меган 77000 сомонӣ. харидорӣ қазиқ бошин, агар рақамҳои рӯи экранда охири 66-68 занг занен, фонни ҳама тарафа қонуну қоида кардаган мошина мефурӯшанша. наворода лайкора бизанем бародар азиз, тамошо кардан мегирем. мошини навбатӣ Toyota Camry соли 2011 айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 147000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем мотор 2.4 автоматика, 200000 километр пробегша қайд кардаган бачаҳо. коробкаш автоматика. соли 2011 Toyota Camry XLE Европа фулай мегам, мотор, коробка ходовой 100% без проблема. салон сия. хоб климат контрол, объем мотораш 2.4 автоматика қайд кардаган, состоянии мошин хубай, краскаш беҳад тоза бачаҳо. 147000 сомонӣ, мошини Европа. ягон савол боша бародараз, дар аму комментария нависен, иншоалло ҷавобтон метем. хона, замин, квартира, техника, аппарати, компютер бошага дар WhatsApp муроҷиат кунед, рекламаш мекунем. Mercedes-Benz дӯстон азиз, C-класс, солаш 2001, тозаки хушрӯакай, мотораш д автоматика, кузов седан, 49000 сомонӣ, нархша пешниҳод кардаган. мошин дараҷаи олӣ, автоматика гуфтаган, ходовой соз, ҳуҷҷати солона аст, танировка тамом шудагия бародар азиз. 2001 сол. мақсад ҳастанд нафароне ки мора ради Mercedes тамошо мекунанд, дар комментария нависен аз кадом маркаи Mercedes шумо да маъқулай, мо ҳаракат мекунем бародаро, ёвем онро барои ҳамин тамошобинӣ пешниҳод бикунем. наворода лайкора бизанен, имкон боша имо WhatsApp ҳамун ёр бародаротон равон кунен. иншоалло ҳамин бародарое ки мошин фурӯш ҳастанд, ино ҳам ба зудӣ мошинашона мефурӯшанд бародар азиз. навор чанд қа паҳн шава, ҳамин қа хубайда. мошини навбатӣ бародар азиз, ВАЗ Приора соли 2010,
айни ҳол дар душанбе қарор дорад. Бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 26 бензини холӣ, кузов седан, мотори 1.6, краска тоза, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. рулаш гидравлика мега, ходовоиш 100%. состояние мошин дар дараҷаи олия без проблема. 35000 дар душанбе қарор дорад. ин ҳамин маълумот бардоред барои шумо. дар комментария ссилкаи канали Далер официал бачаҳо дар омада подписатсия кунед. дар оҷа мо наворои тенҷ мекунем. мақсад дар оҷа мемонем ҳар рӯза 10-12 мошин барои шумо. навор бо охир мераса. касоне ки лайкҳоро намонда бошанд, лайкотонро базанед по-братски. то пага худотон эҳтиёт кунед бардор азиз.